агентии мубориза бо коррупсияи тоҷикистон хабар дод ки тафтиши парвандаи ғаюров таъмураз собиқ сардори қисми навбатдории шуъбаи вазорати корҳои дохилии дуи ноҳияи рӯдакиро анҷом дода ба додгоҳ супориданд. ин афсари милиса ба он айбдор мешавад ки моҳи июли соли 2018 аз шаҳрванд собир ва хаб барои аз донишкадаи ҳарбии вазорати мудофиаи ҷумҳурии тоҷикистон ба академияи вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии тоҷикистон интиқол додани писараш $3000 талаб карда, аз ин маблағ 15000 сомониашро гирифтааст. аммо мақомоти агентӣ ба зидди ғаюров на бо иттиҳоми гирифтани пора, балки бо моддаи ҷазояш хеле сабуктари қаллобӣ парванда кушоданд. афроди муттаҳам бо қаллобӣ маъмулан бо пардохти ҷарима аз ҷавобгарии ҷиноятӣ халос мешаванд. солҳои охир дар тоҷикистон мавридҳои ба моддаи қаллобӣ бандобаст кардани парвандаҳои мансабдороне ки ҳангоми гирифтани пора ба даст меяфтанд хеле зиёд шудааст. ҳилаи шаърие ки мақомот барои бо ин модда бандобаст кардани парвандаҳои порахӯрӣ истифода мебаранд чунин аст, ки гӯё ин ё он мансабдори ба даст афтода дар доираи салоҳиятҳои мансабиаш ҳалли масъалаҳоеро ки ваъда мекард надошт ва аз ин рӯ гӯё корафтодаро фиреб медод ва ин қаллобист, на порахӯрӣ аз ҷониби шахси мансабдор. ба ақидаи коршиносон бо чунин шаклу шеваи муборизаи рамдилона бо коррупсияи тоҷикистон шонси пирӯзӣ дар ин набард нахоҳад дошт, чунки ин шакли мубориза ба ақидаи онҳо аз як доми маҳкам дида бештар ба як ғарбери сурох шабоҳат дорад ки мансабдорони порахӯр бо вуҷуди бо далелҳои шаҳӣ ба даст афтодан аз мури хеле калони қаллобӣ худро аз ҷавобгарӣ халос мекунанд ва на фақат халос мешаванд, балки баъди чанде дар ягон мансаби дигари серафған такя мезананд.